рӯзатон ба хайр ба шодӣ дӯстони азиз. Умедворам ки ҳаматон сиҳату саломат ҳастед. Мо ҳам шукронаи Худо созем хубем. дӯстони азизу меҳрубон, чӣ хеле ки дар иҷа дидестед шумо инами маҳсулотҳора ман ҳози и хӯроки бега мехоҳам тайёр кунам. авашнои рагу акира соусам бигем меша намедонам. бениҳоят хӯроки бамазаи дӯстони азиз. ира дар вақти тобистон кунӣ бо хеле бамаза мешава. барои чӣ ки дар иҷа ҳастай помидор, кабачки, картошка, бақлаҷон, баргалски, чеснок, пиёз, гӯшт. ин хеле бамаза мешава. ира асосан шаварам якум бор кардагӣ буданд. ман шаварам ёд гирифтагиам. барои ҳамо ҳозир мехоҳам ҳамроҳи шумо тайёр кунам. намедонам ами правилнаш ҳамия ини правилнаш ҳамия ки ҳозир мехоҳам ҳамроҳи шумо тайёр кунам. дӯстони азиз, шуморам ҳамроҳам бигирам. раҳмат ки дар комментария бениҳоят гапҳои хуб менависед. дӯстони азиз, ҳар яки шумо миннатдорам. бахшиш ки дар комментариётон агар ки ҷавоб дода натонистам ягон вақте дертар ҷавоб додам, бахшиши зиёд. инами хелхай дӯстони азиз, шурӯъ мекунем. дар аввал чӣ хеле ки ҳамаи мо шумо медонем бояд ки каструл бошад. баъдан равған, камтарак равған мендозем. дар равғани бисёр дар кор нестай. камтарак равған меандозем, гарм шида мегира. гӯшт, баъдан пиёз, ҳамин хел ба навбат ҳамаша меандозем. иҷа пиёз бисёртар гирифтагиам ё ки инаи кабачки дутта гирифтагиам, помидорам бисёртар гирифтагиам. ба чӣ хотир? ба хотире ки сочни об дора ки хиш рӯи ами оби худаш кати шава, бо бениҳоят бамаза мешава. барои ҳамон хотир бисёртарагай ҳамиё гирифтагиам ё об мекушоянд. ба ҳамон хотир гӯшта таф мекунем. баъдан ма пиёза инами қай реза кардам калон-калонтар, ба хотире ки бояд хонумишам ки калон-калонтар реза кунӣ. баъдан инҷа картошкара ба ҳамин шакл реза кардастам. ҳамин хел тез-тез таф дода ҳамаша дохта мегирем. инами хел пиёзша дохтам. иҷа ма бахлаҷон дутта гирифтагидам. якташ мутаассифона безе буромад. инами хел як калони хушрубут дурӯнош инами хел пол инами хел буромад. барои ҳамо якташа реза кардам. иш майда буд, уш калонаш инами хел полни безе буромад. ҳозир инай перес баргалскиам камай ҳамин хел кам дохта мегирам. ака инами хел кабачкирам дохтам. дӯстони азиз, инака навбати картошка охирон чира меандозам. помидора инами хел картошкарам дохтам. дӯстони азиз, як 3-5 минути дига ирам таф метем. баъдан помидора меандозам, урам 3-5 минут таф метем. баъд рӯша мепӯшонам, дар мепартом, мемонамша тайёр мешава, худаш об мекушояд. баъд дӯстони азиз, чӣ гуфтаниям, бисёре ами духтарако дар эфирмон будагӣ савол доданд ки оё ҳамин компания Faberlic пулош ростай, оё ҳамин компания Faberlic корш ростай, дар ҳақиқат ойлик метия. ма ба боварӣ ба шумо мегӯям ки ҳо дар ҳақиқат ростай. барое ки агар ки рост намешид ма худам кор намекардам. ма ҳамун якум каталоге ки кор кардагӣ будам, ма аллакай ҳамира мепартофтам, мерафтам. бедилагӣ шумо метавонед омада ҳамроҳи мо кор кунед ва дар командаи беҳтарини ма ҳамроҳ шавед, бо ма якҷоя кор кунед. инами хел рӯз то бегаҳа бисёри занакҳои мо мешинанд дар ютуб, тикток тамошо мекунанд. вақти қимати худтона дареғ надоред, дар ҳамуҷа нагардед, биёед ҳамроҳи мо кор кунед, соҳиби маблағҳо шавед, соҳиби як пешравӣ шавед, як пешравӣ кунед дар зиндагитон. ман намегӯям ки шумо бепулед, ман намегӯям ки шумо дар зиндагӣ танқисӣ доред. вақте ки як чиз зиёдай, пул зиёд боша, чанқа бисёр боша, амуқа нихватает. барои аму чанқа боша, бо хубтарай, бо беҳтарай. азизу меҳрубон, анак помидорша дохтам. дар иҷа ма камтарак намак переправа мекунаму кришкаша маҳкам мекунам. агар хоҳед ки сочни обдори хушрӯ биёяд, камтарак об дозед. ма камтарак об медозам, барое ки аммо обе ки ҳамин мебурояд, кати об якҷоя мешавад. бениҳоят шавари ма дӯст медорад, ба ҳамон хотир камтарак меандозам.
ҳамаш витамини холӣ мешавад, бугем мешавад. Рубоноли мекушам чӣ хел шудай. Гӯшам қақшуай. Ҳама чиш пухтай ба фикрам. Хелеше ҷӯшидестагис. Ҷӯшидештагиш. Ҳозир боша чӣ меандозам? Гашни чӣ меандозам шад? Баъд филтрам мекушмо. Я 5 минути дига дамда меистад. Баъд мекашам. Иншалло. Инами хел дохтум чиша гашнича, буи гашнича ма беҳад дӯст медорам. Инда укробам гашнича ҳамаша якҷоя буд озик мешавад, ма укроб надоштам. Анакая якҷоя мекунам, филтрам мекушам, даҳанша мепӯшонам, меиста, баъд мекашем, мехӯрем насиб иншалло. Ина дӯстони азиз, хӯроки мо тайёр шид. Бениҳоят бамазза. Ҳатман шумоам тайёр кунед, бихӯред. Пушаймон намешавед. Дар ин ҷо боша влога ба поён мерасонем. То влогҳои оянда дар паноҳи Худо бошед. Худо нигаҳдори ҳар яки мо ва шумо бошад. Хайр дӯстони азиз.